Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен ва лайк гузоштанро фаромӯш накунен. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангвари ташкилоти UFC Муҳаммад Наимов гуфт ки барои чӣ тоқии худро ба чемпиони пешинаи UFC Майкл Биспинг туҳфа накард. муҳаммад, ба ман кӯлоҳи ту писанд аст. ҳатто Майкл Биспинг умед дошт ки соҳиби ин кӯлоҳ мешавад. бале, медонӣ, ин кӯлоҳ аз рӯзи чемпион шудани ман оид ба теквандо бо ман аст. вақте ки ман чемпион оид ба теквандо шудам, номи ин кӯлоҳ тоқӣ. яъне ин кӯлоҳ комёбӣ меорад? Не, ин кӯлоҳ комёбӣ намеорад. мо танҳо ба худо боварӣ дорем. мо ба кӯлоҳ боварӣ надорем. ин танҳо зебо менамояд. мефаҳмӣ? ин фарҳанги ман аст. рангҳои ӯ бо ҳама чиз мувофиқ аст. медонӣ, ин фарҳанги ман аст. ман фарҳанги худро муаррифӣ кардан мехоҳам. кишвари хурди худ Тоҷикистонро. ва дӯстон, худи Майкл Биспинг акси худро бо ин тоқӣ гузошта навишт ки як то чунин тоқӣ харидан мехоҳад ва Наимов ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. Майкл Биспинг, дар ёд дорем ки ман ба шумо гуфтам ки агар соҳиби бонус шавам, пас шуморо ба сихкабоб даъват мекунам. биёен, тоқӣ низ ба шумо туҳфа мекунам, навиштааст Наимов. ва боз Муҳаммад Наимов ба дигар чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. тамринҳо бо легендаи ин варзиш пеш аз муҳориба. дар як тамрин ягон чизи навро омӯхтан номумкин аст, аммо дар ин вақт илҳоми ман зиёдтар шуд ва аз Ҳабиб Нурмагомедов мотиватсия сахт гирифтум. ташаккури зиёд бародар. ва боз миннатдории худро ба Фирдавс мерасонам ки пеш аз муҳориба чунин вохӯриро ташкил кард, навиштааст Наимов. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед муҳаммад аз баромади худ ва корҳое ки пеш аз муҳориба шуда буд хеле хурсанд аст ва мо низ дар қатори ӯ хурсандем. акнун баромадҳои муҳаммадро на танҳо мухлисони тоҷик, балки мухлисони тамоми дунё интизор мешаванд. дигар варзигари тоҷик ҷангвари UFC Муин Ғафуров баъди мағлубияти худ дар ташкилоти UFC аввалин фикрҳои худро баён кард. салом алейкум ба ҳар як бародар, апа ва хоҳаре ки дар ҳаққи мо дуо карданд ва хостанд ки мо ҳаракат кунем парчами давлатро боло бардорем. аллоҳ розӣ набудай. иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки аз муҳорибаҳои оянда ҳамаи шуморо хурсанд ва хушҳол кунем. як бори дигар аз ҳамаи шумо бахшиш. мо алҳамдулиллоҳ мусалмонем. чизе ки боша ба хости аллоҳ аст мегӯем. барои ҳамӣ чизе ки мо мехоҳем вай намеша. чизе ки аллоҳ хост ҳамун меша. салом алейкум ҳамватанон, навиштааст Ғафуров. ва боз илова карда чунин суханҳо навишт. иншааллоҳ ҳамаш дар пеш аст. UFC оғоз шуд. иншааллоҳ худо розӣ боша, UFC сар шуд. камтар сабр кардан дар кор. ба наздикӣ мебинем иншааллоҳ, навиштааст Ғафуров. мо ба Муин Ғафуров гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар. гуфти худат ҳамаш ба хости худованд аст ва ҳамаш дар пеш аст. ва дӯстон, бисёре аз шумо пурсидем ки Муин боз дар UFC баромад мекунад ё не? ҷавоб бале. UFC ба ҷангварон барои 4 муҳориба шартнома медиҳад. ҳам Муин, ҳам Муҳаммад, ҳам Лоиқ ва ҳам Нурулло барои 4 муҳориба шартнома доранд. ва баъди тамом шудани ин шартномаашон боз шартномаи нав барои 4 муҳорибаи дигар баста метавонанд, аммо ба шарте ки аз 2 маротиба зиёд шикаст нахӯранд. барои ҳамин Муин боз 3 муҳорибаи дигар дар ташкилоти UFC мегузаронад ва мо ба ӯ барор хоҳонем. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз ду Бронкс Оливейра гуфт ки ҳадафи ӯ танҳо камарбанд аст. ман дигар чемпион нестам ва ин чиз ҳамаро дигаргун мекунад. ман доимо дар фикри баргардондани камарбандам. камарбандро баргардондан ин ҳадафи ман аст. агар ки ман шаби шанбе баромади хуб нишон диҳам, пас барои камарбанд меҷангам. Дариуш ҷангвари хеле сахт аст. ӯ яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. аммо агар ӯ фикр кунад ки маро ба осонӣ шикаст дода метавонад, пас ӯ иштибоҳ мекунад.
ман аз ин муҳориба дастболо мерам, гуфтааст Дубронкс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Бенил Дарюш аллакай шаби 10 ба 11 июн дар турнири UFC 289 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.